духтаракҳои хушрӯ, бонувои зебо, дузандаҳо, навшогирдо мана бисёрш мегӯянд, ки мо эзора медузем барои чӣ ду лаби ами эзормон боло мекашад. Ман ами эзорро ба шумо медузам ва боз мефаҳмонам. Порааш дар дигар наворҳо ҳаст. Аввал лаби почаро медузем. гап дар он аст, ки вақте ки пора мекунед, шумо расчёти духтанатонро гиред. Ман мисол 1 сантиметр ҳаққи духтан мемонам. Дар вақти духтан мисол ҷои сӯзанзаниро нигоҳ намекунам. вақти духтанда ман ин тарафа қапида мекашем. Ин тарафро нигоҳ кунед, ки размери вақте ки духтанда фақат ҳамин тарафро нигоҳ кунед. манам рост қапида кашида медузед. ҳамаш бояд якҷо гӯя. агар болотараш дар ки хоҳед, метавонед бо камакак камтар дузед, ки хеле болош бо кушодтар шавад. яъне бо осостар камтар исра тангтар духта омадан мегирам. бояд хати рост бояд бошад. бинед намекаша. анакун ҳамҷора аверлок мезанем. баъд аз он ки ин хел духтед, манам хел почаро ростана карда, мана ҷое ки дарзи шов сидея мегӯянд инро. манами дарз мо аллакай бари эзорро духтем, анакун инҷаро мечаспонем. ҳар дуяшро ҳам хел болои ҳам хоб мекунем. мана ҳар душа ҳам хел хоб кардам, диде. баъд мана ин болоша усу карда дутаи байнашро мегирем. мана хел кушода мешавад. вақте ки медузед, ку як қатор строчка байнда ки омаде, ҷои манами дарзода омаде, дар нами ҷои дарз омаде, манами шов якташ бояд дарз бояд якташ ин тараф нигоҳ куна, якташ бояд ин тараф нигоҳ куна. мана хел бояд шавад байн ба байн. анам хел туғрӣ. аз ҳамин ҷо ду қатор строчка медавонем. мана бинед, мана ин дарзашро ин тараф қапидам, тагангиро болоша тарафи дигар. анхел бояд туғри ғалта. барои бисёрш накана, ман ду қатор закрепка мемонам. барои чӣ хеле шиштанда яки бисёри духтаро нохост безеб шинанд, кафиданаш мумкина ҳамҷо асобина, ҳамҷо мекафа бисёр байни ҳами ҷое ки хиштака ҳамҷо мекафа бисёр вақт. ана барои эзор мустаҳкам шудан боз як борига лабашро медузем. мана байнашро духтам ва аверлокшам задам. акнун ҷои резинашро медузем. ва барои чӣ он тараф ду дарзро ду тараф духтем? вақте ки ҳозир утюг мекунед ҳамун дарзоро, бояд ҳамун чӣ хеле ки хоб аст, анам хел бояд ҳамун тараф шумо утюг кунед. ҳар як дарзи духтагитона утюг кунед, ҳамун дарз мешина. вақте ки бе утюг кор мекунед, як хелон ҷои шиштанда медузам ба мехезану ба як бора ҳамаша об шивай мекунанд, утюг мекунанд. ман рости гап ҳар як дарзи духтагима утюг мекунам. аз сабабе ки ҳозир ба шумо дар навор гирифтестам, ман ҳозир утюг накарда шумода фаҳмондестам. но шумо утюг карданро фаромӯш накунед. мана ҷои резинро аввал ду қатор закрепка монда, пас аз он гирду ба гирд медузем. вақте ки он тараф омадем, байни ҳамин ҷое ки закрепка то закрепка наомада, боз закрепка монда ҷои резинро мемонем.
рости гап ман акнун пора карданашро навор нагирифтам, барои ки дар наворҳои гузашта ҳаст чиқадр ман инро пора мекунам. боз имконият шавад пора карданашро ба шумо нишон медиҳам. ана вақте ки утюгкунӣ меравед, ман утюг да гузоштам да ҳамин дарз кадом тарафи хоб меравад, аввал ҳамон тараф утюг кунед. вақте ки ина кашида утюг мекунед, ҳамин дарз худша мепартояд, дига кашиш наметиҳад. ин тарафи манахи тарафи боло намерад. мана ҳозир дарзи ман тарафи он тараф хоб аст, ҳаминро утюг мекунем. манам хел манахи дарз чӣ хушу хоб рафт. мана дарзи эзоро бинед чӣ хел роста, ягон ҷош кашидагӣ нест. ин аз буриданам вобастагӣ дорад. вақте каҷала мебуред, старатся кине амхе вақте ки эзоро хушрӯ бурен, рост бурен, ба ҳамун хати ки буридагиен ҳамун туғри бидузед, зиёдтӣ дишни намонен. вақте ки шумо дарза чиқир духта наметонен, ҳамун 1 сантиметр ки метонен духтам, чен 1 сантиметр монен. утюг карда ин тараф ҳамаша тайёр мекунеду тамом, дига ин кашишам наметиҳад. боз агар ҷои нофаҳмоӣ бошад, нависонед дар ман дар комментарияҳо. ана як борига ҳамаша туғри карда болои ҳам мондам. бинед ҳамаш туғри, ин дарз ба ин дарз намебурояд. тайёрашонам хе мебиёяд.